ҳамзабон байни Тоҷикистону Чехия мубодилаи боздидҳои расмӣ ва конвенсия байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Чехия оид ба пешгирӣ намудани андозбандии ду карата сад маводҳои таблиғотиро оид ба ин боздид омода. Тоҷикистону Чехия дар соҳаҳои иқтисод, савдо, саноат ва тандурустӣ низ ҳамкориҳо доранд. моҳи ноябри соли 2006 конвенсия байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Чехия оид ба пешгирӣ намудани андозбандии ду карата нисбати андозҳо аз даромад ва сармоя ба имзо расид. ҳаҷми гардиши тиҷоратӣ байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Чехия дар соли 2013 ба $3.5 миллион амрикоӣ расид. маҳсулоти асосии воридот шакар ва маҳсулотҳои қаннодӣ, маҳсулоти сафолӣ, мебел, асбобҳои нурафкан, маҳсулоти чӯбин, шиша ва маҳсулоти шишагӣ ва ғайра мебошанд. содирот бошад асосан аз нахи пахта иборат аст.